дорад доир намуд. Хубони тоҷик дар ин бозӣ ба дарвозаи тими миллии Малдив 4 голи беҷавоб заданд. Гузориши муфассал дар ин бора. Мунтахаби бонувони Тоҷикистон аввалин бозии худро дар марҳилаи интихоби ҷоми Осиё 2022 бо яккачини Малдив доир намуд. бозӣ дар варзишгоҳи марказии Душанбе доир гашта бо ҳисоби калони 4-0 ба нафи Хубони тоҷик ба анҷом расид. Дар ибтидо маълум буд ки дастаи аутсайдери гурӯҳ ин мунтахаби Малдив аст ва миллипӯшони моро мебоист ҳарчи бештар гол ба дарвозаи рақиб ворид конанд. Дар дақиқаи дуюми вохирӣ Лайло Ҳалимова ҳисоби бозиро боз намуд. 10 дақиқа баъд Некубахт Худододова бартарии мунтахаби Тоҷикистонро ду боло намуд. То ба анҷом расидани қисми аввал Лайло Ҳалимова голи дуюми худ ва голи сеюми миллипӯшони моро ба ҳадаф расонид. дар қисми дуюм шогирдони Юсуф Рабиев имкониятҳои зиёди хуби голзанӣ доштанд ва танҳо аз яктои он истифода бурданд. муаллифи голи чаҳорум Наталья Сотникова дар дақиқаи 54 гардид. акнун дар бозии ҳалкунанда ва охирини гурӯҳи марҳилаи интихобӣ мунтахаби Тоҷикистон бо миллипӯшони Ветнам рақобат мекунанд. ёдовар мешавем ки мунтахаби Ветнам дар бозии гузашта ба дарвозаи Малдив 16 голи беҷавоб зада буд. мунтахаби моро мебояд ки барои рохати даври навбатиро ба даст овардан бар Ветнам ғалаба намоянд. бозии миёни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Ветнам 29 сентябр дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор